ягон беморӣ дунболи мо нест. танҳо иродаи суст ва беаҳамиятиамон моро ба тамоми бемориҳо гирифтор менамояд. имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, маркази безараргардонӣ ва профилактикии шаҳри Душанбе аз субҳи барвақт дар ҳудуди бозорҳо ва он ҷойҳое ки таътили муваққатӣ буд корҳои безараргардонӣ анҷом дода шудааст. имрӯз мо шоҳиди он шуда истодем. инсоният дар таърихи гузаштаи хеш бо назардошти имкониятҳои маҳдуди замонӣ ҳар як нобасомонии рӯзгорро пушти сар намуда ба даврони ҷадиди зиндагӣ расидааст ва яқин аст ки бар буҳрони COVID-19 низ дар кӯтоҳтарин муҳлат пирӯз меояд ва ҳаёти осоиштаро ҳамроҳ бо устуворгардонии муносибатҳои неки миллию инсонӣ барқарор месозад. стансияи безараргардонии профилактикии шаҳри Душанбе дар баробари дигар сохторҳои дахлдор дар роҳи мубориза бо бемории сироятии COVID-19 ва дигар олудагиҳои сироятӣ ва ғайрисироятӣ ҳамасола авҷгиранда фаъолияти шабонарӯзӣ дошта ҳамарӯза дар баробари толору биноҳои сохторҳои давлативу ғайридавлатӣ инчунин кӯчаву гулгашт ва мавзеъҳои фароғатии чор ноҳияи пойтахтро бо истифода аз маҳлулҳои хлордор безарар гардонида истодааст. дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва супориши бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати безарар гардонидани ҷойҳои серодами дар таътили муваққатӣ қарор дошта, кӯчаву бозор ва марказҳои бузурги тиҷоратии пойтахт аз ҷониби стансияи безараргардонию профилактикии шаҳри Душанбе гурӯҳи корӣ сафарбар гардидааст. мутахассисони стансияи безараргардонию профилактикии шаҳри Душанбе ибтидо аз субҳи барвақт то нимаи шаби давоми рӯзи гузашта ба хотири таъмини солимии шаҳрвандон бо истифода аз маҳлулҳои махсус ва техникаву таҷҳизотҳои муосири маҳлулпошӣ дар бозорҳои Корвон, Панҷшер, Корвоншаҳр, Корвонплюс, Ганҷина, кӯчаву роҳрав ва дигар марказҳои хурди атрофи бозорҳои мазкур тадбирҳои безараргардониро роҳандозӣ намуданд. дар доираи дастури ҳидоятҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баҳри безараргардонии тамоми объектҳои савдо зиёнрасонӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе фаъолияткунанда оид ба пешгирии бемории сироятии коронавирус қайд кардан ба мавриди аст ки ҳамарӯза аз ҷониби худи соҳибмулкони марказҳои объектҳои савдо зиёнрасонии шаҳри Душанбе корҳои безараргардонӣ гузаронида мешавад ва имрӯз мо шоҳид аз он ҳастем ки дар доираи иҷрои дастури супоришҳои раиси шаҳри Душанбе аз тарафи муассисаи давлатии стансияи безараргардонии шаҳри Душанбе дар ҳудуди бозори Корвон ва нуқтаҳои савдои ва гирди атрофи он корҳои безараргардонӣ гузаронида шуда истодааст. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки шаҳрвандони мамлакат аз таҷрибаи дигар кишварҳо ва чораандешиҳои давлат хатари бемориҳои сироятиро хуб дарк карда тибқи тавсияи табибон амал намуда худ ва наздиконашонро аз гирифторӣ ба бемориҳои сироятӣ ҳифз менамоянд. кӯшишу заҳматҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба он равона гашта истодааст то саломатии шаҳрвандон аз ҳама гуна бемориҳо муҳофизат карда шавад. аз ба роҳ монда шудани чорабиниҳои санитарию зидди эпидемикӣ шаҳрвандон набояд гумони бад бурда дар ҳарос бошанд, зеро роҳандозии чорабиниҳои безараргардонию зидди эпидемикӣ танҳо ба хотири ҳифзи шаҳрвандон аз эҳтимолияти мубталошавӣ ба ҳар гуна бемориҳои сироятӣ буда он бо риояи қатъии меъёри қоидаҳои беҳдоштӣ амалӣ карда мешавад ва маводҳои антисептикӣ истифодашаванда ба саломатии инсон ҳеҷ гуна хатар надоранд. бо мақсади андешидани тадбирҳои амалӣ дар самти таъмини бехатарии санитарии эпидемиологии аҳолӣ аз эҳтимолияти сироятёбӣ ба ҳар гуна бемориҳои сироятӣ тибқи талаботи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси супориши раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маҳаллаҳои аҳолинишин, биноҳои баландошонаву хобгоҳҳо ва даромадгоҳҳоу таҳхонаҳои онҳо, гулгашту майдончаҳои варзишӣ, ҷойҳои серодами дар таътили муваққатӣ қарор дошта ва дигар гӯшаву канори чор ноҳияи пойтахт аз ҷониби мутахассисони стансияи безараргардонии профилактикии шаҳри Душанбе бо истифода аз маҳлулҳои кимиявӣ ва техникаву таҷҳизотҳои муосири ба талаботи замон ҷавобгӯ тадбирҳои безараргардонӣ тариқи ройгон идома меёбад.